ҳамдиёрони азиз 22 июни соли 2024 мебошад ва мо қарор дорем дар деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзо боғи ман. Ана ин боғи ман аст. Аввал боғро нишон диҳам чӣ хел мо баъд аз он ки сел рафт мо чӣ хел хок пур кардем, чӣ хел бо гаштарка побел кардем, побел не бо мотоблок рафтем, ҳар як ҷура анқахшро кардем. Ана хел вазеб кардем ки хушрӯй шавад. Лекин ангурора вақт наёфтем хомток кунем. Як қисмашро шӯра зад, ҷел зад, яъне оидиум. Мана ин тоза аст. Ана ин ангур аст, кани хушай калон калон дорад. Ана хушоҳош. Ана дидед касал, ба ҳар ҳол касал ҳаст. ҳолиам ин чӣ будааст? Гранти калугин. Ана мо чӣ дору мезанем? дастгоҳи дорузании мо 20 литр аст. Дар вай чӣ меандозем? Барои ки касале ҳаст ток, мо импакро нею имрӯз топаз мезанем. Чӣ хеле ки ман дар як барномаи дигар қайд кардам, топаз ин ба муқобили касал ин артиллерия аст, пушка аст. Ин мезанем ширкати Сингента оригинал аст. Дар ҳавай ман 15 грамм мерезам, барои ки касалеро кушад набошад. Касал набошад ангур 10 грамм меандозед. 5 грамми дар 10 литр, 10 грамм дар 20 литр. Не ки ман 15 грамм андохт шудем, барои ки касале аст, касалеро кушем. Боз илова мекунем моспилани 20%, ҳамин пакет барои 60 литр аст. 3 тақсим мекунем, як тақсимашро меандозем дар ҳамин зарф омехта мекунем. аз болояш манам беҳтарин чизро мо дарёфт кардем. гумматкали мана инро истеҳсол кунанда азоти худомо мебошад. шаҳри Сарбанд аст. Манам ин гумматкали, ин ҳамин барои 100 литр об аст. 25 сомонӣ мана азот, Республика Таҷикистан, город Леваканд, индустриальная зона. ин беҳтарин чи аст? аз болои барг мезанем. аз болои барг мезанем, бисёр фоидаи калон дорад. шумо ман тавсия медиҳам ки аз ҳамин 25 сомона харед. ин худаш 100 литр об даст. ин хориҷиаш харед агар 200 сум 300 сум 200 сум не 100 сум минимум мехарид. 5 литраш 300 сум буд. лекин инро бинед ки 25 сомонда маҳсулоти худи биромадааст. аз инам хуш мекунед. як дар 10 литр об 100 грамм хуш мекунед, да? барои ки 100 литр об 10 маротиба ин топаз гуфтам шумо ба касал набошад 10 грамм, касал бошад 15 грамм ман хуш карда истодам. ва моспилан барои 3 маротиба дору задан. импакро вақте касал нест бемалол импак занед, беҳтарин импак аст. ана ҳамдиёрони азиз, ана ин доруҳоро мегузему дар ҳамун зарфе ки буд дар инҷо дар 20 литр об омехта карда ҳамин дарахтҳоро мешӯем. акун дарахтро заданашро нишон надиҳам, чӣ хел шутанашро ҳаматон медонед. мана ҳамин хел дору мезанед. дар паноҳи худо бошед то наворҳои оянда.